салом бинандагони гиромӣ, рӯзномаи навбатии даври ҷанбастии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. манзури шумо аз шабакаи Баҳористон ва мо роҳ пеш мегирем сӯи китобхонаи миллии Тоҷикистон. мебинем ки иштирокчиён дар кадом сатҳ омодаанд. инак бо гузашти як рӯзи дигар ба макони баргузории даври ҷанбастии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст раҳсипор шудем ва чун ҳамешагӣ ҳангоми ворид шудан ба дохили китобхона бо иштирокчиёни зиёд вохӯрдан мумкин аст. ҳар нафари онҳо аз иштирокашон ва аз омодагиҳои худ барои баромад намудан ба ҳамдигар қисса мекунанд ва мо бошем кӯшиш менамоем ки то маълумоти ҷолибро дастрас намуда онро бароятон пешниҳод намоем. чӣ гунае ки қайд кардем, субҳи имрӯз иштирокчиёни шаҳру ноҳияҳои минтақаи Рашт барои баромад намудан дар навбат буданд. аввалин иштирокчӣ барои имрӯз дар номинаи адабиёти бачагона ин Шаҳло Шукурзода аст. пеш аз баромад ҳар як иштирокчӣ аз рӯи қоида бояд худро номнавис кунад, ки ин яке аз талаботҳои озмуни мазкур ба ҳисоб меравад. баъд аз ба пуррагӣ омодагӣ дидан, мо пеш аз баромад бо ӯ ҳамсӯҳбат шудем. мехостем худро пурратар муаррифӣ кунед. ман Шукурзода Шаҳло, хонандаи синфи 4 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 ба номи солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз шаҳри Ваҳдат мебошам. ман дар ин ҷо бо тайёрии ҷиддӣ омадам. 62 китоб, 102 шеър ки иборатанд аз 2400 мисра, 1200 байт ва ғайраҳоро мутолиа намудам. тамошобинони гиромӣ, аъзои ҳакамон низ рӯбарӯи мо нишастанд ва ҳоло суҳбатро шурӯъ мекунанд. мо ба иштирокчӣ аввал барор мехоҳем. ба шумо муваффақият. ташаккур. барои имрӯз омодагиҳо аз ҷониби ҳайати ҳакамон чӣ гуна аст? ҳамаи ҳакамон омода ҳастанд ва умед мекунем ки ин рӯз барои ҳамаи мо хуш гузарад. Шаҳло Шукурзодаро яке аз омӯзгорон ҳамраҳӣ мекард. баъдтар пай бурдем ки ин омӯзгор барои дастгирӣ намудани иштирокчӣ ва тамошои дигар иштирокдорон аз шаҳри Ваҳдат ба китобхонаи миллӣ омадааст ва албатта ин барои ҳар як нафаре ки ба саҳна мебарояд дастгирӣ ва эҳтиром аст. хушовҳангу равони ту чу даври бекарони ту забони модарии мо, забони модарии мо, забони Саъдию Ҳофиз, забони рӯдакӣ ҳастӣ. ба мо илму адаб омӯз, зи даври кӯдакӣ ҳастӣ. эй махзани меҳр, эй кони ҳикмат, ҳар рӯзи умрат дарси ҳақиқат. муаллими мо, муаллими мо, роҳи ҳаётат, ин роҳи некист. даргоҳи умрат, даргоҳи некист. муаллими мо, муаллими мо. саволе ба миён меояд ки баъд аз ба саҳна баромадан узви ҳакамон бо иштирокчиён чӣ гуна саволу ҷавоб мекунанд? аввал дараҷа ҳамон чизҳое пурсида мешавад ки дар низомнома, муаллифоне ки дар низомнома зикр шудаанд ва дар навбати дуюм баъд мувофиқи табъу завқ ва хоҳиши иштиёқи ҳамон довталабе ки асарҳои аз низомнома берунро пешниҳод кардааст ва дар вақти баҳогузорӣ ҳамаи ҳамин омилҳо ба назар гирифта мешаванд. тибқи низомнома оё посух дод ё не, берун аз низомнома миқдори осураш чӣ гуна буд, тариқи баёнаш, лаҳни гуфтораш, тарзи фаҳму даркаш, маърифаташ чӣ гуна буд, зеро ки он чӣ ки аён аст ҳоҷат ба баён нест мегирад. иштирокчиёне ҳастанд ки ба талаботи даври ҷанбастӣ яъне мувофиқат намекунанд. ба андешаи шумо ҳамчун як довар чӣ гуна ба даври ниҳоӣ роҳ ёфт? мушкили рақами яки ҳамин озмуни имсола ҳамин буд ки тайёрӣ сатҳи омодагии баъзеҳо нисбат ба порсола хеле дар сатҳи поинтар буд. аз нигоҳи шумора зиёд аст миқдори баромадкунандагон, миқдори довталабон, аммо сифати осори хондаи онҳо ва тарзи маърифати онҳо хеле кундӣ мекунад. саломат бошем, ба шумо муваффақият. саломат бошед, ташаккури зиёд. ҳангоме ки мо ба сабти барнома омодагӣ мебинему ба сӯи толорҳо ҳаракат мекунем, дар назди даромадгоҳи ҳар як толор роҳбаладон ба мушоҳида мерасанд. Шаҳбози Алихон яке аз онҳост. шумо ҳамчун як роҳбалад мехостем бифаҳмем ки вазифаи шумо аз чӣ иборат аст? вазифаи мо ба танзим даровардани рафти кор, ҷобаҷо кардани иштирокчиён
ва омода намудани дигар иштирокчӣ ба навбат мондан ва ба тартиб гузоштани ҳамин раванди озмун мебошад. яъне шумо тартибро дар ин муассиса бигӯем ки як кам назорат мекунед то ин ки ҳангоми баргузории номинатсияҳо ягон садои баланд нашавад ё ин ки ягон нафар шояд бетартибӣ накунад ё ин ки бе ягон зарурият ба толори аъзои ҳакамоне ки дар он ҷо қарор доранд надароянд. бале ҳамин гуна аст. мо барои шумо барор мехоҳем ва агар иҷозат бошад мо дохили толор шавем. марамат. баъд аз ворид шудан ба толори мазкур иштирокчии навбатӣ аз саҳна баромад ва ба мушоҳида расид ки ӯ гирья мекунад. фикр мекунем бесабаб нест. салому алайкум. салому алайкум. шумо барои чӣ гирья кардаистед? яъне надонам шояд аз шодӣ бошад, шояд аз ҳаяҷонӣ бошад. шумо ҳама суолҳои доваронро ҷавоб додед? бале ҷавоб додам, яъне хеле ҷавоб нодаҳашам ҳаст як дута, вале аз инро афзуда нестам. яъне ман тавонистам ки то ба имдав ниҳоиёям худамро яъне дар ин ҷо яъне дар арсаи яъне ҷумҳурии худро яъне нишон диҳам, баромад намоям. худ як давлати калон аст. яъне ин ашки шумо ашки шодӣ буд? бале. саломат бошед, ба шумо муваффақият. аз толор берун нашуда дар як вақт бо иштирокчии дар навбат буда низ суҳбат намудем ва андешаашро пеш аз баромад ба мо чунин баён намуд. шумо худро пурратар муаррифӣ кунед. ман хонандаи синфи деҳи муассисаи рақами яки ноҳияи шаҳри нав Раҳива Нодира мебошам. имрӯз аз роҳи номинатсияи адабиёти ҷаҳон дар ин ҷо иштирок варзида истодам. зиёда аз 80 номрӯ китоб хондам ва аз роҳи низомнома аз 1000 байт зиёд шеъра зиёд намудам назм. ва гуфтанӣ ҳастам ки аз адабиёти Америка ва Англия бисёртар мутолиа намудаам ва ин пешвои миллатамон, ғамхории пешвои миллатамон аст ки имрӯз мо дар чунин толорҳо, дар чунин озмунҳо иштирок варзида истодаем. шумо барои чӣ маҳз адабиёти ҷаҳонро интихоб намудед? адабиёти классик не, адабиёти муосир не, ё ин ки адабиёти бачагона не? аз хурдӣ ба хондан ва мутолиа намудани адабиёти хориҷа завқи зиёд доштам, шавқи зиёд доштам ва гуфтанӣ ҳастам ки муҳити атрофам, яъне ки дар хонаводаамон ҳама адабиёти ҷаҳонро бисёртар мутолиа менамоянд ва китобҳои адабиёти ҷаҳон ба ман бисёртар дастрас буд. аз ҳамин сабаб маҳз адабиёти ҷаҳонро интихоб намудам. кадом адабиётҳои ҷаҳонро мутолиа кардед? метавонед муаллифони онро номбар кунед? Джек Лондон, Чарлз Диккенс, Александр Пушкин, Лев Толстой, Максим Горький, Фурер Фаррухзод, Элчин Сафарли ва ғайраҳо. ҷек Лондон кадом китобаша хондед? Белый клык. бинандагони гиромӣ, айни замон мо ба ошинонаи нуҳум меравем ва аз рафти баргузории дигар номинатсияҳо шуморо хабардор мекунем. дар ҳар номинатсие ки озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ баргузор гарда истодааст, албатта иштирокчиён бо як тайёрии ҷиддӣ омаданд қисме аз онҳо ва мо кӯшиш мекунем ки аз рафти омодагии онҳо барои шумо маълумот диҳем. бо мо бошед. дар ошонаи нуҳум назар ба рӯзҳои қаблӣ иштирокчиён зиёд ба назар расиданд ва ҳатто нафароне буданд ки тӯли чанд рӯз навбатпоӣ мекунанд. ҳангоми ворид шудани мо ба толори номинаи адабиёти классик Халилов Халилуллоҳ дар саҳна буд. нигоҳ накарда ба он ки ин иштирокчӣ 6 сол дорад, ба саволҳои ҳайати ҳакамон кӯшиш мекард дақиқан посух гӯяд. акнун мо мисли тамошобинон дар саҳна баромади ин иштирокчиро тамошо намудем. фурсати ин иштирокчӣ ба анҷом расид. салому алайкум Халилуллоҳ. Ассалом. шумо баромад кардед. баромад чӣ гуна буд? чӣ гуна гузашт? хуб гузашт? бале. аз ҳакамон чӣ савол додам барои шумо? гуфтанд ки боз донишатро мустаҳкам кун. яке аз аъзои ҳакамон гуфт ки ту бештар ба адабиёти бачагонаро биёр ва яке дигар гуфт ки на, баръакс, ту бояд ҳамин адабиёти оне ки шумо интихоб кардед мустаҳкам боз аз худ бикунед адабиёти классикро. худи шумо чӣ мегӯед? шумо иваз мекунед ё не? не, инро иваз кардан наметавонам. барои чӣ? ман инро хеле дӯст медорам, адабиётро. барои аз худ кардани шеър барои шумо кӣ бештар кӯмак мекунад? модарам, мураббиям ва падарам.
аз чанд солагӣ ба хондану навиштан шурӯъ кардед шумо? 3 سالگی یا 4 سالگی. аз 4 солагӣ. душвор набуд дар 4 солагӣ навиштану хондан? نه. саломат бошед. ба шумо муваффақият халилулло. ба назди модаратон меравед? نه. ҳоло куҷо меравед шумо? و برون. рафтем. дар номинаи шоирӣ низ иштирокчиёни зиёд номнавис шудаанд ва шеърҳои эҷоднамудаи худро пешниҳоди ҳайати ҳакамон намуда аз онҳо тавсияҳо низ мегиранд. ҳангоми сабт саволе ба миён омад ки омодагии иштирокчиён дар ин номина чӣ гуна ба назар мерасад? ин озмун аст, ин табиист. як аз беҳтар аст, як аз масалан истеъдоди фарогиртар дорад, як дигар нав машқтар аст. ҳамин хел бино ман гумон мекунам ки лекин ҳама ҳар касе ки инҷа иштирок кардан, ҳар нафаре ки инҷа буду иштирок кард, ягона чизе ки аст ҳамаи ҳамино бо муҳаббати асл ба шеър, дар бунёдашон муҳаббат, шифтагӣ ба сухан, ба шеър ҳаст. он тараф масалан камбудое ки ҳаст, инҳоя агар чизи асосӣ бунёди шоирона бошад, агар инои масалан омӯзишҳоя давом дода ин камбудое ислоҳ кардан мумкин аст. саломат бошед. иштирокчии дигар ба саҳна баромад ва мо фурсати наворбардорони дигар шабакаҳоро гирифтем. аз шумо узр мехоҳем. марҳамат. ҳамзамон яке аз иштирокчие ки шеърҳои зиёд эҷод намудааст, намунае аз шеърҳои худро ба мо қироат намуд. گل و خاری وطن را می پرستم، تمنای چمن را می پرستم، شفق گلگون همه دنیای می هم، سراپای وطن را می پرستم. бинандагони азиз, зудрас мешавем ки барои имрӯз ҳайати ҳакамон тавонистанд дар ҳар номинатсия зиёда аз 6 нафариро бишнаванд ва ин буд он ҳама маълумотҳое ки мо барои имрӯз омода намудаем ва онро манзури шумо гардонидем. то фардо тансиҳат ва хунобод бошед. хайр.